بسم الله الرحمن الرحیم. در جوانی طاعتی چندان نکردم، وای وای. طاعتی شایسته رحمان نکردم، وای وای. در جوانی طاعتی شایسته مشکل می نمود، مشکلی خود را چرا آسان نکردم، وای وای. با پدر نااهل بودم از غرور و جاهلی، با برادر شفقت و احسان نکردم، وای وای. امر و نهی حق تعالی را نآوردم به جای، خواندم و دانستم و فرمان نبردم، وای وای. راهزنی ایمان مرا از راه حق گمراه کرد، پشت بر قول بدی شیطان نکردم، وای وای. عمر خود را صرف کردم در پی این نفس شوم، عمر را برباد دادم بی مناسب، وای وای. از برای توشه فردا نکاشتم دانه، یک گل از باغ عمل خندان نکردم، وای وای. انما اموالکم اولادکم را خوانده ام، یک نظر بر آیت قرآن نکردم، وای وای. در پی نیکان نرفتم چون سگی اصحاب کهف، در پی نیکان نرفتم چون سگی اصحاب کهف، چند روز خدمتی مردان نکردم، وای وای. نه طواف کعبه و نه خدمت صاحب دلان، یاد حشر و تابعی میزان نکردم، وای وای. از قیام و از قعود و از رکوع و از سجود، یک عمل مستوجبی ارکان نکردم، وای وای. یا الها از کرم جرمی عزیزی را ببخش، زان که یک توبه برای آن نکردم، وای وای. عزیزی سمرقندی که ایره عزیزای خدا نسبت به عصرهای 19 میتیند، یعنی تصنیفات این عزیزی خدا برادران عزیز 200 سال پیش بود، به سوی ما و تو بود این اشارت، رسیدن آن عزیزان خود به مقصد. این وای وای که این عزیزای خدا گفتن، میگد این برای حال خودشان نیست برادران عزیز. رسیدن آن عزیزان خود به مقصد، این اشاره به سوی ما و شما بود. برادران عزیز و گرامی، حقیقتا وقت خیلی نزدیک است، ولی من به طریق یک سوال برای شما یک صحبتی دارم. اگر برادران عزیز و گرامی از همه شما سوال کنند، کدام نعمتی هست که خدا به شما داده است و در بین اون دادگی های خدا با ارزشترینش همون است؟ کدام نعمت خدا وقتی نصیب شما شد و در بین اونها قیمتترین همون نعمت کدام است؟ برادران عزیز، الله مهربان در سوره مبارکه ابراهیم آیت 34 میگد و این تعد نعمت الله لا تحصوها. الله را ببینین، ماها را کم ترک با یک بیاد ما میاره که بی پروای بد نباشیم، بی اهمیتی بد نباشیم. خداوند میگد آنقدر نعمت برای تو دادم که Босаводтарини ҳамин мардуми Тоҷикистона агар биёрем, неъматҳои Худованда ҳисоб карда наметавонад. Куҷо аз неъмати берун, ҳатто ҳамин неъматҳоеро ки дар худи баданҳои мо шумо ҳаст, ҳаминро ҳисоб карда наметавонем. Пас бародарони азиз ва гиромӣ, ҳамин аст ки ҳабиби Худо гуфтанд амалҳои шумо шуморо ҷаннат намебарад. Гуфтанд ҳазрат худи шуморо ҳам амалҳотон ҷаннат намебарад? Гуфт худи ман ҳам амалам ҷаннат намебарад, мара раҳмати Худо ба ҷаннат мебарад. Зеро дар ивази ин қадар неъмате ки Худо додааст, бародарони азиз, ба ибодат инҳоро мо ба ҷо оварда наметавонем. Пас вақте ки неъматҳое ки Худованд барои мо ва шумо дода будааст беадад будааст, дар ҳисоби онҳо мо ва шумо ки лол мондагием ҳисоб карда наметавонем. Пас суол ҳамин аст: бо арзиштарини неъмат дар байни ин неъматҳое ки Аллоҳ бар мо дод чӣ ҳаст? Шояд бародарои азиз ҷавобҳо ҳаргуна бошад. Мумкин шахсе гӯяд ки фарзанд беҳтарини неъмати Худост. Шояд нафаре гӯяд мол ва сарват беҳтарини неъмати Худост. Шояд дигаре одаме пайдо шавад гӯяд ки тани сиҳат беҳтарини неъмат аст. Шояд касе дигар пайдо шавад гӯяд зебогие ки Худо ба инсон додааст беҳтарини неъмат аст. Халас ҳар ки як чие мегӯяд, вале баъди неъмати ислом, бародарони азиз, беҳтарин неъмате ки Худо ба инсон додааст ин вақт аст. Вақт. Шояд бародарои азиз, вақте ки ман вақт мегӯм, оли Туғрал мега бинои тоқатамро сӯхт Туғрал мисраи бедил. Туғрал мегӯяд ҳамин мисраҳои бедил мега тамоман ҳаётма дигаргун кард, мақсад ҷигарҳома сӯзонд. Бинои тоқатамро сӯхт Туғрал мисраи бедил, ки тоқи умр гар бишкаст мумкин нест таъмираш. Яъне масолеҳое ки умрра месозанд, бародари азиз, ӯ масолеҳо яке ҳамун вақт аст. Шояд бародарои азиз, вақте гап дар бораи вақт мерава, мумкин ки на он қадар ҷолиб бошад, на он қадар барои шумо писанд бошад. Барои чӣ? Барое ки шумо ба қадри ҳамун вақт намерасед. Вақте ки шумо ба қадри вақт намерасен, арзиши вақта ки намедонен, ҳатто дар гирдаш суҳбат ҳам бисёр бетаъсир мемонад. Вале бародарои азиз, уламо чӣ гуна ҳазрати домло аз оятҳои Қуръон, калимаҳои Қуръон, ҳарфҳои Қуръон барои мо ва шумо баён кардан, уламо мегӯянд дар Қуръон 74 ҷо Худованд бо шаб қасам хӯрд, 54 ҷо бо рӯз қасам хӯрд. Бинед, Худованд мегӯяд валлайли иза яхша ваннаҳари иза таҷалла. Худои меҳрубон мегӯяд ваззуҳо валлайли иза саҷа. Худо мегӯяд валфаҷр. Худо мегӯяд валаёлин ашр. Худо мегӯяд валаср. Бин, Худованд ба чизҳои қасам мехӯрад ки онҳо арзиш доранд. Аллоҳро бин, ба вақт қасам мехӯрад ки и шабу рӯз, и замон, инҳо ай вақт иборатанд. Зин лиҳоз бародарои азиз, шояд ки мо боз такрорам шавад, мо ба қадри вақт намерасем. Ояте ҳаст бародарои азиз дар сураи муборакаи Муъминун, ояти 99 ва 100. Аузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим. Иза ҷаа аҳадуҳум алмавт қола رب ارجعوني لعلي أعمل صالحا فيما تركته كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. صدق الله العظیم. برادرای عزیز، وقتی خدای مهربان جان ما را میگرفته است، معنای آیت همین است. وقتی که دیگر ما بی جان میشویم، وقتی که الله دویم باره جان در ما بر میگرداند، ما از خدای مهربان چی خواهش داریم؟ میگیم خدای مهربان رب ارجعونی، ما را یک بار دیگه به دنیا بر نمیگردانی. برادر عزیز، این دنیا چی دارد که ما برای این از خدای مهربان بازگشت دویم باره داریم؟ ولی در یک حدیث خواندم که بغیر شهید هر کسی را که میگفتند که دویم باره میخوای که دنیا برای، میگفت است نمیخواهم. میگفتن برای چی نمیخوایی؟ میگفت است اگر 100 سال که معیشت کنیم، سکرات مرگ دهان ما را تلخ کردگی ای. یعنی آن مشکلاتی را که ما در حالت مرگ کشیدگیم، هیچ وقت بازگشتی به سوی دنیا دیگر نمیخواهیم. ولی حضرت مولوی خدا رحمت کند جنونی را میگه همه لذات این فانی به می خوردن نمی ارزد. می برادرای عزیز، این می که امروز مردم دیوانه کرده یا درآمد پولش برای مثال بعضی ها بسیار فایده‌ناک بد است، مراد از این می این نماز، مراد از این می این محفل های خیر. همه لذات این فانی به می خوردن نمی ارزد. نباشد نشعه وصلش به یک سوزن نمی ارزد. به جان پیوند نمرود است، راحتگاه فرعون است، به نزد عاشقی صادق به یک ارزن نمی ارزد. حضرت ابی چی میگه؟ که من زین رنج دنیا میکشم از بحر دیدارش، وگرنه این به یک دم بزمی چون کندن نمی ارزد. همه این مهنتی من برادرای عزیز میگه به خاطر آن است که با دیدار الله برسم، و الا همه دنیا را به تمام لذتش جمع کو به یک بزمی جان کندن نمی ارزد. این ارزش هم یک جان کندن ندارد. پس برادرای عزیز، از خداوند برای چی این بنده طلب میکرده؟ اینجا میگه لعلی اعمل صالحا فیما ترکت. خدایا من در دنیا در وقت بسیار به اهمیتی کردم، در وقت تماما اهمیت ندادم، میخواهم که همون به اهمیتی را که در دنیا کردم، وقتهای بیهوده را که گذرانیدم، میخواهم جبران او را با عمل صالح بگردانم. میخواهم که عملهای صالح کنم، میخواهم پایبند زیادتر حسنات شوم تا در پیش تو آمده و از اهل خجالت نباشم. این خیلی آیت ها برادرای عزیز در قرآن خیلی زیاد است. و انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی احدکم الموت فیقول ربی لولا اخرتنی الى اجل قریب فاصدق واکن من الصالحین ولا یؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها والله خبیر بما تعملون. از سوره مبارکه منافقون. بین اینجا دم مردک زاره میکرده، خدای اک یک تکمالش در دنیا که مانده است، وقتی پیش خدا که میرفته زاره میکرده است، میدید است که دیگر از این ممسکی و از این مقصد دست بیچاره را نگرفتم، زاره میکرد خدای بگردانم باز پس برم تا که همون مال ما در راه خدا صرف کنم، بگردان تا برم عمل صالح کنم. همه این آیت ها برادر عزیز دلالت به بزرگی وقت میکنه، دلالت به بزرگی وقت. اینجا برادرای ما درباره آیت های قرآن گفتن. من دیروز برادرای عزیز اکای پیش خودم همه تلفن секундомер دارد کو ثانیه را حساب میکنه، 1 2 3 4 5. به خدای مهربان قسم که من خودم یک تخمین کردم، همون секундомер ش اکا جخیدم، گفتم که در یک минут من چند بار این سوره فاتحه را خوانده میتونم. همون را زیر کردم، الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین. خب آمدم ولا الضالین آمین، خواندم، باز خواندم، باز خواندم. در یک دقیقه برادرای عزیز 5 بار سوره فاتحه خواندم. علما میگن در یک سوره فاتحه را خواندن 600 ثواب است. تصور کن در یک دقیقه 5 бор 3000 савоб дар як дақиқа. Бинед чӣ қадар мо аҳамият наметем. Як дақиқада одам метавонад 3000 савоба соҳиб шавад. Беҳтарини ё гӯем аз ҳама ҳамде ки назди Худованд маҳбубу болост калимаи ло илоҳа иллаллоҳ. Дар як дақиқа то 50 бор 60 бора мегӯй. Ҳамчунон тахмин кардум 15 бор сураи Ихлоса дар як минут хондум. Бародарои азиз, мо метавонем ина бин 45 мешавад, 5 минути дига мондааст, эй кай мешавад, кай мешавад. Гуфтам ин кай мешавад, кай мешавад, қад мегзарониш. Агар ҳамон 5 дақиқада та агар аз амино аз зикрҳо агар бигзаронӣ, бин чӣ қадар савоби дигар дар Рамазонат зам мешавад. Зин лиҳоз бародарои азиз, вақт бисёр. Ҳатто Ҳасани Басрӣ як сухани зебо дорад, мегӯяд вақте ки офтоб рӯшан мешидааст, рӯзи нав ки меомадааст, мегӯяд ҳамин рӯз ба одамизод мегуфтааст: эй фарзанди одам, ман шоҳиди ҳамаи корҳои ту ҳастум, пойбанди корҳои хуб шав, то зеро агар ман рафтум дигар бозгашт надорум. Ҳақиқатан бародарои азиз, вақта куштан, вақта гузаронидан роҳош зиёдай, вале вақта зинда кардан роҳ надорад. Вақткушӣ осонай, вале вақта зинда кардан нест. Бародарои азиз ва гиромӣ, як қисса Шайх Саъдӣ меорад, мегӯяд: зи аҳди падар ёд дорам ҳаме, зи аҳди падар ёд дорам ҳаме, ки борони раҳмат бар ӯ ҳардаме. Дар овони тифлӣ лавҳу дафтар харид, зи баҳрам яке хотами зар харид. Шайх Саъдӣ мегӯяд: Худо ака падар ма раҳмату мағфират куна, даст ма гирифт, мегаву бурдакум мақсад бозор, китобам харид, лавозимоти мисол таълимиро гирифт, ҳатто як лавҳам барои қуръонхоним гирифт. Вале додарои азиз, мо шумо аҷиб шидагием, ҳамин қадар ай қуръонхонӣ дур шидагием. Намедонам барои чӣ, чӣ сабабе ки шумо қуръон намехонед. Як нафар мега назди ҳазрати Анас ривоят мекунад, мега як каса пайғамбар гуфт: ҳал тазавваҷта, зан гирифтӣ? Гуфт: валлоҳи ла, гуфт ма инди мо атазавваҷу би. Ҳазрат қасам ба бузургии Худо зан надорам, яки ягон моле надорам зан бигирам. Бародар аз пайғамбар чиз гуфт? Гуфт: алайса лака қул ҳува аллоҳу аҳад. Гуфт: сураи қул ҳува аллоҳу аҳада медонӣ? Гуфт: бале. Гуфт: сулусул қуръон, ин сеяки қуръонай. Гуфт: алайса лака иза ҷаа насруллоҳи валфатҳ, сураи изо ҷоро медонӣ? Гуфт: медонам. Гуфт: рубъул қуръон, ин чоряки қуръонай. Ҳамчунон гуфт: сураи кофируна медонӣ? Гуфт: медонам. Гуфт: рубъи қуръонай, чоряки қуръонай. Гуфт: сураи изо зулзилата медонӣ? Гуфт: медонам. Гуфт: ин аз чоряк ҳиссаи қуръонай. Баъд ҳазрат охир гуфт: тазавваҷ, тазавваҷ, зан бигӣ, зан бигӣ. Мақсад зиёд ку сураи қуръона, зиёд ку тиловати қуръона. Яъне аз мол, аз зану ай фарзанд да гуфт тиловати қуръон муҳимтарай. Барои ми бародари азиз, ин қуръон хондан ё қуръона таълим гирифтан ин ягон зиёну зарар ба ҳамин ҷомеаи мо, ба ягон сиёсати мо надорад. Ҳай қуръона хондӣ, дар ҳаққи ҷону дуо мекунӣ, баракати қуръона ки алҳамдулиллоҳ ин мулка бин тенҷӣ шавӣ, омонӣ шавӣ, ахлоқи хуб шавӣ, ҳама ё ҳам аз туфайли қуръонам аст. Бародари азиз, барои ҳамин Шайх Саъдӣ гуфт: ҳамира харид дода куму як ангуштарӣ қимат ман харид. Бадар кард ногоҳ яке муштарӣ, ба хурмое аз дастам ангуштарӣ. Як одами ҳушёр будааст, дидааст дар дасти шайх Ҳами як ангуштари қиматай, як дона ки хирмора овард, додашу, гуфт: «Бачам, бигира мара ангуштарира». Мегад, ангуштарира ай дастам гирифт. Чун нашносад ангуштари тифли хурд, чун нашносад ангуштари тифли хурд, лабай ба ширинӣ аз вай тавонанд бурд. Ба Шайх Саъдӣ гуфт: вақте ки ман ки кӯдак, мақсад тифл, чӣ медонад ангуштарӣ чи ай, чӣ миқдор арзиш дорад, ба як дона ширинӣ ангуштариро ин марда гирифт, бір рафт. Лекин мақсади ҳазрат чи ай? Ту ҳам қадри умри худ нашнохтӣ. Бубин, ту ҳам қадри умри худ нашнохтӣ, ки дар айши ширин барандохтӣ. Мегад, шумо ҳам, мегад, ҳамин хел, шумо ҳам ранги ҳамун кӯдаке ки ангуштариро қадрша надонист, шумо ҳам ба қадри ҳамин умртон, ба қадри ҳамин вақттон нарасидед, нашинохтед. Аз ин лиҳоз, бародарои азиз, аку дар ин нисбат суҳбатҳо зиёд аст. Аз ин лиҳоз ман иншоалло умедам ҳамине, ки шумо ба қадри ҳамон вақте ки меган, хоб, иншоалло шумо мерасен, эҳтироми мисол ба вақт дорен, қадри вақта мекунен ва дар баробараш, худо хоҳад, шумо назди Худованд подошу савобтона мегиред. Бародаро, ман пеш аз омаданам ай саҳар ҳамин қадар зангҳои зиёд шид, ки тамоми муҳоҷир мусофирҳое ки дорем дар берун Тоҷикистон, ҳамаш хоҳиш кардан, дар ҳақмон дуо кунед. Одамое ки эътикоф шиштанд, бечорао, ҳамаш хостанд, ки дар ҳақмон дуо кунем. Инҷа дам акай домло аз номи як модари беморам гӯшзад кардан, ки ва як чизи дигар аҷиб гуфтанд. Як се занак зангам зад, гуфт: «Домло, мақсад мо ҳамин суҳбатҳоро хай мардум ози интернетҳо дигар қади гӯш мекунанд». Гуфт: «Мо зани дуюмем. Ҳамин мардакое ки зани дуюм гирифтагиам, бигеншон, ки адолата ҳам ҷорӣ кунанд, дар ҳақшон дуо кунед, ки мақсад мо зани дуюмему тамоман дигар ягон суроғу пай надорем». Аз ин лиҳоз, гуфт, дар ҳаққи ҳамаи ҳамин моҳо ҳам дуо кунанд, гуфта. Худои меҳрубон ҳамаи бародарое ки дархости дуо карданд, таманниёту мақсудҳошона Худо ҳосил кунаву ин маҳфил чӣ маҳфили хайре ҳаст, Худои меҳрубон он подошу аҷрҳое ки дар дохили ин аст, барои ҳамаи шумо Аллоҳи меҳрубон насиб бигардонад. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين آمين. Иҷада пеши ами пешаи шиштанам ами шонама бировардам, ришма шона каму ман та нигаҳ кам, иҷа мардакои бериш бисёр будай. Гуфтам, яке худое дар дилшон медрора, ҳавасшон мекуна, ки ами риша шона кардан ягон таак, яке Худованд хай ба риша шида бошен, ришотона монен. Ям иншоалло пайравӣ аз суннати пайғамбармонай, ин муҳаббати ба пайғамбари Худоай, иншоалло савоби зиёд мегирем. Худо ҳаматона нигаҳбон бошад. Худованд.